чемпионати Осиё ба ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон дар Тайпей, Чин ба анҷом расид. Дар ин мусобиқа варзишгарони наврасу ҷавони тоҷик аз ҷумлаи духтарону писарон ба дастовардҳои чашмрас ноил шуданд. Аз бурду бохти варзишгарони тоҷик ҳамкорамон гузориш медиҳад. Дар Тайпей, Чин чемпионати Осиё миёни наврасону ҷавонон оид ба ҷудо бо ҳузури намояндагони 21 кишвар ба анҷом расид. аз ҷумла дар чемпионати Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон аввалин хабари хушро дар бораи бонуи тоҷик Аҳлия Муминова ба даст овардем, ки дар вазни зери 52 килограмм аввалин медали биринҷии чемпионати Осиё миёни духтарони наврасро барои Тоҷикистон ба армуғон овард. албатта қобили қайд аст, ӯро аз рақобат барои медали тилло танҳо танбеҳҳои довар маҳрум кард. аммо ҳунар ва маҳорати волаи Ғаниҷон Ғаниев навраси тоҷик боис гардид вай дар вазни 73 килограмм дар рақобати финалӣ тавонист ҳарифи қазоқи худ Серикбол Естеайро дар голден скор шикаст диҳаду соҳиби медали тилло ва унвони чемпиони Осиё миёни наврасонро ба худ ихтисос дода суруди миллии кишварамонро дар фазои чемпионати Осиё садо диҳад. аз байни наврасони тоҷик ҳамчунин Раҳмон Мансур ҳам соҳиби медали биринҷии чемпионати Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон шуд. вай ҳам барои касби ин медал ҳарифи пурқуввати қазоқ Нуррасил Болатро бо натиҷаи ипон шикаст дод. аммо чор варзишгари навраси тоҷик дар даврҳои гуногун аз рақобат барои мақомҳои ифтихорӣ маҳрум шуданд. дар ҳар сурат дар ҷадвали умумии медалҳои чемпионати Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон варзишгарони қазоқ бо 4 медали тилло ва 1 нуқраву 10 биринҷӣ садрнишини ҷадвал шуда, варзишгарони Тоҷикистон бо 1 тилло ва 2 биринҷӣ дар зинаи ҳафтуми Осиё қарор гирифтанд. ҳамчунин дар чемпионати Осиё оид ба ҷудо миёни ҷавонон дар Тайпеи Чин Шоҳида Қаламдорова варзишгарбонии тоҷик дар қатори 8 варзишгари ҷавонписар иштирок дошт. аммо дар даври аввал аз соҳибони риштаи ҷудо варзишгарбону Когаҳиёри аз ҷопон, ки дар ниҳоят соҳиби медали тиллои ин вазн шуд, шикаст хӯрд. аммо аз миёни ҷавонони ҷудокори тоҷик 2 нафар ба финал роҳ ёфтанд. аз ҷумла дар вазни 66 килограмм Шодмон Ризоев бо шикаст додани ҳарифонаш аз кишварҳои Непал, Гонконг, Кореяи Шимолӣ ва Туркманистон дар рақобати ниҳоӣ аз Томоя Вакаса аз ҷопон шикаст хӯрд ва дар зинаи дуюм қарор гирифт. ҳамчунин варзишгари дигари тоҷик Шарифҷон Назриев дар вазни то 100 килограмм низ ба медали нуқраи чемпионати Осиё даст ёфт. вай ҳам бо шикаст додани ҳарифонаш аз кишварҳои Қазоқистон ва Қирғизистон бо Али Парҳезгар аз Эрон дар рақобати финалӣ андари майдони рақобат шуд. пас аз 4 дақиқа нерӯсанҷӣ варзишгари эронӣ бо имтиёзи вазаре дастболо шуда, Шарифҷон Назриев боз як медали нуқра ба сабади нишонҳои Тоҷикистон афзуд. аз миёни арзишгарони тоҷик ҳамчунин Оламафрӯз ва Меҳрзод Суфиев дар зинаҳои панҷум қарор гирифта, Тоҷикистон дар ҷадвали мусобиқот дар мақоми 8-уми Осиё қарор гирифт. ҷопон бо 6 нишони тилло ва 3 нуқра дар садри ҷадвал, Кореяи ҷанубӣ бо 3 тилло, 1 нуқра ва 6 биринҷӣ дар зинаи дуюм ва варзишгарони Қазоқистон бо 1 тиллову 3 нуқраву 8 биринҷӣ дар сегонаи беҳтарини чемпионати Осиё миёни ҷавонон қарор гирифт.